Баъд мусанниф сухани Аллома Ибни Қайимро зикр карда, гуфтанд, ки: يقول ابن القيم رحمه الله: وعلامة قبول العمل احتقاره واستقلاله وصغره في قلبك. Аломати қабули амал ин аст, ки таҳқир кардани амал ва кам шуморидани амал ва майда ҳисоб кардани амал дар қалбат, яъне дар қарорати қалбат амали худро амали кӯчак ҳисоб кунӣ, ин аломати қабул аст. حتى إن العارف ليستغفر الله عقب طاعته. Ҳатто одами ориф, яъне одаме ки Аллоҳ таолоро мешиносад, дар ақиби тоаташ истиғфор мепурсад. Бубинед, бародарҳо, вақте ки аз намоз, ки фарз аст ва яке аз амалҳои беҳтарин ин намоз аст, вақте ки салом медиҳед, аввалин калимае ки талаффуз мекунед: астағфируллоҳ, астағфируллоҳ, астағфируллоҳ. Шумо итоат кардед, ба Аллоҳ таоло наздик шудед, ба ҷои он ки ягон аз фазли Аллоҳ таоло бипурсед, ба гуноҳатон истиғфор мепурсед. Ва ҳоҷиҳоро ҳам Аллоҳ таоло вақте ки فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله, вақте ки аз Арафот баргаштед, Аллоҳ таолоро зикр кунед, ва дар давомаш ки واستغفروا الله, яъне дар поёни ибодати ҳаҷ истиғфор пурсед. Ва беҳтарин ҳаёт дар ин дунё ҳаёти Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, 23 сол беҳтарин умр, муборактарин умр ва муборактарин ҳаёт, ҳаёти ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам. Ҳатто Аллоҳ таоло ба ҳаёти Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам савганд ёд кард: لعمرك, қасам ба умрат гуфт. Вақте ки умрашон ба поён расид, Аллоҳ таоло Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалламро ба истиғфор амр кард: فسبح بحمد ربك واستغفره. Бубинед, Парвардигоратро тасбеҳ гӯй, пок шумор, واستغفره, ба гуноҳот мағфират пурс. Охирин сура ки нозил шуд, ин сураи Наср аст. Охирин оят اليوم أكملت لكم ҳаст, лекин охирин сура сураи Наср аст, ки Аллоҳ таоло дар охирин оятҳо, дар поёни умри Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, пайғамбарашро ба истиғфор амр кард. Бинобар ин як одам 70 000 маротиба хатми Қуръон кардааст. Баъд як одами дигар пурсидааст, ки баъди хатми Қуръон чӣ гуфта, аз Аллоҳ таоло чӣ пурсидӣ ба ивази хатми Қуръонат? Баъд он кас мегӯяд, ки чӣ пурсидам? Ба гуноҳам истиғфор пурсидам, мегӯяд. Бубинед, амали солеҳ мекарданду истиғфор мепурсиданд, яъне ягон зарра худошонро ба Аллоҳ таоло соҳиби фазл, ман ибодат кардам, ман акнун ҳақ дорам гуфта, ягон чиз намепурсиданд баъди тоат, балки истиғфор мепурсиданд. وقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سلم من الصلاة استغفر ثلاثا. Ана мусаннифам овардиянд. Ва ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам вақте ки аз намоз фориғ мешуданд, се маротиба истиғфор мепурсиданд. Яъне ин сухана Ибни Қайим дар Мадориҷу Соликин овардиянд.